як маркази байналмилалии омӯзиши забони англисӣ дар радабандии худ тоҷикистонро аз нигоҳи донистани забони англисӣ дар зинаи пасттарин қарор додааст. пажӯҳиши Education First 113 кишвари ҷаҳонро фаро гирифта, Тоҷикистон як зина боло аз Конго ва поёнтар аз ҳамсоя кишварҳо дар ҷои 112-ум қарор гирифтааст. намояндагони вазорати маорифи Тоҷикистон чунин арзёбиро нисбӣ унвон намуда, баръакс сатҳи омӯзишу донистани забони англисиро дар кишвар беҳтар арзёбӣ мекунанд. ما میتوانیم مثال بزنیم که خوانندگان ما امسال نزدیک 8000 خواننده تاجیک در المپیادهای بین المللی اشتراک کردند که این هم یکی از کریتریاهای نشان دهنده آموزش خوب زبان انگلیسی است، چون که در المپیادهای بین المللی که مثلا خوانندگان ما امسال بیشتر طریق فاصله اشتراک کردند، همه آنها با زبان انگلیسی اشتراک میکنند. дар ин мактаб омӯзиши забони англисӣ бо усули хондану тарҷума кардани китоб ва пурсишу посух ба роҳ монда шудааст. در مؤسسه مذکور در عین حال 2903 نفر خوانندگان تحصیل می نمایند و 10 نفر آموزگاری زبان انگلیسی به اینها درس میگویند. آنها به زیرگروه ها جدا می شوند. در کابینت های تعلیمی مخصوص آنها درس های خودشان را از خود می نمایند. در یک هفته زبان انگلیسی آنها 2 مرتبه آموزش میگذارند. یعنی درس انگلیسی در یک هفته 2 مرتبه برگزار میگردند. усули омӯзиши забони англисӣ дар аксар макотиби Тоҷикистон аз замони шӯравӣ боқӣ мондааст ва аксаран ба хондану тарҷума кардан маҳдуд мешавад. ба назари бархе омӯзгорон чунин усул чандон самарабахш нест. ман мушоҳида кардам ки проблеми асосӣ ин албатта надонистан ва огоҳ набудан аз баъзе навгонаҳои тадриси озаразамон ки бояд кӯдакмарказ дарсҳо гузаранд. баъзе муаллимон имрӯз ҳам аз ҳамон усулҳои кӯна истифода мекунанд ва масъалаи дигаре ки ман мушоҳида намудам, албатта норасоии технологияи муосир дар дарсҳо мебошад. муҳайё нозимова ки солҳо аз фани забони англисӣ дар Тоҷикистон дарс додааст, ҳоло дар Лондон шеваҳои наву муосири омӯзиши ин забонро меомӯзад. ӯ гуфт барои беҳбудии вазъ низоми маорифи кишвар ниёз ба таҷдид дорад ва аз сӯи дигар донистани забони англисӣ ба худи ҷавонон низ бастагӣ дорад. дарсҳои онлайне ки он курсҳои онлайне ки ҳатто ройгон ҳастанд дар шабакаҳои иҷтимоӣ бахусус хеле зиёд ҳастанд, аз ҷумла дар ҳамон Инстаграму, Фейсбуку, Ютуб. барои ҳамаи ҷавонон имкон медиҳад ки онҳо ба худомӯзишӣ машғул шуда забони англисиро дихо забони хориҷиро аз худ кунанд. ҷавонон бештар ба марказҳои хусусии омӯзиши забони англисӣ бартарӣ медиҳанд. камтарак поддержка агар кунам ҳама ёд мегирам. маблағ намераса баъзе одамода. дастгирӣ кунам мешава, ҳама чӣ мешава. чӣ гуна дастгирӣ кунам бештар масалан дар ҳамин обучениҳое ки маблағи паст кати мекунанд ё ки квота ва ҷудо мекунанд, мардум да метавонанд мехонанд, чӣ ба не. ман мехостум вақтиш да хонум набудам хали квота. самоучка маҷбур шудам ёд гирифтам. дар мактаб тоҷикӣ гап мезананд, дар марказ тоҷикӣ мумкин нест гап задан. полностью англиси гап мезананд. дар суд марказ мерем видео нигоҳ мекунем, савол ҷавоб, мисол ягон ҷо бо мебарам ба англисӣ гап мезанем. конкурсҳо мешаванд байни марказ. сафорати амрико дар душанбе аз шарикони асосии Тоҷикистон дар рушди омӯзиши забони англисӣ буда, барои омӯзиши ин забон тарҳу барномаҳоеро амалӣ мекунад. тибқи иттилои расмӣ беш аз 8000 омӯзгор дар мактабҳои кишвар аз фани забони англисӣ дарс медиҳанд.